гӯшт дар ҷустуҷӯи хӯроки ҳақиқӣ. гӯшт манбаи фаровони сафеда аст, вале дар баробари ин як қатор мушкилиҳоро низ ба миён меорад. Дар баробари ин мо медонем, ки миқдори зиёдатии сафеда барои гурдаҳо заҳрнок аст. боз як мушкилии калон миқдори ниҳоят зиёди равғанҳо ва холестерин, ки бо гӯшт истеъмол мешаванд. тадқиқотҳои илмӣ дар истеъмоли хӯроки серавған гунаҳкори асосии бемориҳои имрӯзаро мебинанд ва чунин хӯроки серавған, ки организми мо қабул мекунад, асосан аз маҳсулотҳои ҳайвонӣ ба монанди гӯшт, тухм ва маҳсулотҳои ширӣ иборат аст. миқдори зиёдати равғанҳо ва холестерин дар хун мемонанд ва дар девораҳои рагҳои хунгард часпида зиёд мешаванд. оҳиста оҳиста бо гузашти вақт рагҳои хунгард сахт ва танг мегарданд ва ҳалқачаҳо пайдо мешаванд. вақте ки воридшавии хун ба узвҳои ҳаётан муҳим кам ё қатъ мегардад, барои бисёр бемориҳои марговари муосир ба монанди бемориҳои дил, фишори баланд, сактаи майна, диабет ва баъзе намудҳои саратон замина пайдо мешавад. гӯшт истеъмол накарданро шумо беҳтар мешуморед? миллионҳо одамон дар тамоми дунё маҳсулотҳои растанигиеро, ки сафеда доранд, истеъмол намуда солиму тансиҳат зиндагӣ доранд. мо шуморо барои бо онҳо ҳамроҳ шудан даъват мекунем. ана як қатор аз афзалиятҳои чунин тарзи зиндагӣ. маълумотҳои оморӣ шаҳодат медиҳанд, ки вегетарианҳо нисбат ба намояндагони миёнаомории аҳолӣ бештар хушқаду қомат буда саломатии хуб доранд ва умри дароз мебинанд. муҳити атроф эмин мемонад. барои ба даст овардани 1 килограмм гандум 250 литр об лозим мешавад, дар ҳоле ки барои ҳосил намудани 1 килограмм гӯшти гов 100 маротиба бештар об лозим мешавад. истеҳсоли маҳсулоти хӯрокворӣ дар ҷаҳон зиёд мешавад. аз 80 то 90% ғаллаи дар иёлоти муттаҳидаи амрико истеҳсолшаванда барои хӯроки чорво истифода мешавад. агар америкоиҳо ба кам намудани истеъмоли гӯшт розӣ мешуданд, пас замин, об, ғалла ва сояи сарфашуда метавонистанд кишварҳои тараққикарда истодаро бо хӯрок таъмин намоянд. ба анатомия, физиология ва савқҳои табиии мо хӯроки аз сабзавотҳо, меваҳо, ғалла ва зироатҳои лӯбиёӣ омодашуда мувофиқат мекунад. шахси хиратманд хӯроки ҳақиқиро на дар қассобхона, балки дар боғҳо ва полисҳо ҷустуҷӯ мекунад.